Salom устод. Ва алайкум ассалом. Устод, ман дар Amazon бизнес карданиам. Ҳамин фурӯхтан бо забони англисӣ чӣ мешавад? Хуб, бисёр саволи хуб аст. Гӯш кун. Бо як роҳ мефаҳмонам, ҳеҷ гота хотира фаромӯш намешавад. Хуб, вақте ки борони сахт, яъне борони шадид меборад, дар баъзе дашту кӯҳҳо чӣ омаданаш мумкин аст? Шояд сел бошад. Офарин. Пас фурӯхтан бо забони англисӣ чӣ мешавад? Сел? Аҳсан. Вақте ки фурӯхтанро фаромӯш кардӣ, яъне гуфтани забони англисиашро, ҳамон дар дашту саҳроҳо вақте ки борони сахт меборад, яъне сел мебиёд, ҳамин селро ҳамчун фурӯхтан бо забони англисӣ дар хотир дор. Раҳмати калон устод, бо беҳтарин роҳ фаҳмондед. Устод, мумкин аст ки як то дигар савол диҳам? Марҳамат, гӯ, савола гӯ. Устод, ҳуҷайра бо забони англисӣ чӣ мешавад? Бо забони англисӣ ҳуҷайра ҳам сел мешавад, фақат танҳо тарзи навишт дигар хел. Раҳмати калон устод, ҳазор раҳмат, бо беҳтарин роҳ фаҳмондед. Яъне фурӯхтан бо забони англисӣ сел мешудааст, ҳуҷайра ҳам сел мешудааст, танҳо тарзи навишт дигар хел аст. Яъне як тиру ду нишон задам. Як тиру ду нишон задан бо забони англисӣ чӣ мешавад? Устод, пурсам напурсам? Бед шумо пурсед, дар комментара нависед, устод ҷавоб медиҳад.